ба шахси падарашро гум карда хело мушкил аст. ба шахси бепадар ба воя расида хело мушкил аст. дар даври падар гаштан, дар даври падар ба воя расидан барои фарзанд ин як бахт будааст. эй падарҷон, аз кӯдакӣ дасти ману дасти ту буд, хандаи тифлонаи ман хандаи масти ту буд. эй падарҷон, пеши чашмонам аз ҳама зебо қаду басти ту буд. эй кош як бори дигар бошад шуморо дида метавонистам. эй кош як бори дигар бошад шуморо дӯст доштанамро гуфта метавонистам. охир лаззати дунё дигар дар кор нест. саддареғо ман падар гум кардаам, нури хуршеди саҳар гум кардаам. давлати ман, шуърати ман, он падарҷон куҷост? дар сари ин бесарам ман тоҷи сар гум кардаам. бо падар будам маро болои боло ҷой буд. баъди маргаш пеши по мондаву бологузар гум кардаам. падарҷон, он ҳар як қатраи арақи ҷабине барои хӯрондани мо резондед, бигзор дар биҳишт бароятон чашмае шавад. ва агар маро шунавида истодаед, шуморо сахт пазмон шуда истодаам. падарҷон.